бахудо қасам ай масимуна кадесем ай рӯзи ромалму кадесем ва аллоҳ билоҳи қасам акаб даже клой билет мунак Ӯзбекистон пардод мунагия навилиш нахидам кули билетум пардод мунагия ди сему бекор будун бахудо қасам ина граница перескат кардан кабинан дига сарф набуд ина якарам вазраш Инака намҷа ма мардими халқи ӯзбек, халқи тоҷик ҳама аст. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастин, соғ саломат ҳастин. Бародарои азиз, мо дирӯз як навори парт офтабдем, бародаро дар Адел будам, бародарҷоно, алҳамдулиллоҳ ки ман комментариятот ҳамаро хундам, розигӣ доден, ҳама 100% гуфте ки ака дар бари тем мақсад ягон карта бимонем, мо картаи худшона мемонем бародарҷоно. Просто ман аз шумо хоҳиш мекунам бародарое ки медроен ҳамин видеода ба хотири Аллоҳ лайк бимонем бародарҷоно, лайк бимонен, комментария бинависонен, ҳамин видео просто паҳн мешава, алҳамдулиллоҳ ҳастам бародарое ки ёрдам мекунан, дастгирӣ мекунан бародарҷоно. Кадомед ки зуро чанд қариб мераса, айсари худам саркардагӣ бародаро, айсари худам. Барои ҳамқа бародарҷоно биен як дастгирӣ кунем ака шербачаҳоро ҳами дурун халос шаванд. Ҳамин билет мегирифта будастаян, ҳамин таи 50-60 ҳазор будастая бародаро мебуранд. Бо мегумтон бародаро картаи худшонай. Инаҷа номершона мемонам, дар мин номер карта пайваст кардгиай. Бигзаронен хушрӯ бародаро, метонен зангш бизанен, раҳматбоӣ ҳама тарафа. Ман бо мегумтон бародаро 1 рубл ки ман бихӯрам, ман гиямёра бихӯрам. Мада дар кор нест бародаро. Ман худам набарот бояд ки ёра ёрдам кунам. Барои ҳамқа бародарҷоно, мардами ғариб ба сараш ягон мушкилӣ меояд, ба сараш ягон проблема меояд, дар ин ситуатсия бародарҷон, ман худам дар ғарибӣ ки ҳастам, ман медонам чӣ гапай чӣ гап нестай. Бояд ки ман дар ин время дар ин чӣ ман бифаҳмам, чувствовать кунам ки одам дар чӣ ситуатсия. Барои ҳам қадар ин бародарое ҳастанд ки мо шуморо ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд дар любой марг муртава, дар любой збор, дар любой чиз. Барои ҳамин қадар бародаро ман таслим гирифтам ки бародарое ки дар ғариб мондагиам бояд ки бенаво монда нашавад. Чӣ қари ки дастмон биёяд, бояд ки як ёрдам, як дастгирӣ кунем бародарҷонам. Моҳи шарифи рамазона иншоалло савоб мегирем бародаро. Бародарое ҳастанд дар уҷа алҳамдулиллоҳ намоз мехонанд, уҷа гӯшти хукшон медодад дастаянд. Правилно бифаҳмем бародаро. Пен як ёрдамшон кунем, як дастгиришон кунем бародарҷоно. Бизанам бираванд. Комеш ки билет мегирифта будастанд, аю дурун гуфта будастанд, комет ки билет гирифта метонен, мезанен мерен. Хай ҳаст уҷа одамоиш ки бародаро падар надора, уҷа одамоиш ҳастанд модар надоранд, уҷа ҳаст одамоиш ки вабше бекасанд. Ба хотири Аллоҳ. Худо нигаҳбонтон боша бародаро, дар амони Аллоҳ. Салом алейкум, мамнун ки мардуми халқи тоҷик бародаро ҳамқали паҳлавиен дар ғарлиягем. Хай мақсади нами 20 миллион дар фулфем, ҳами якай бобои лангари қати аллоха буромадем акаҷон ядда серу шид. Мақсад видео як видеои пешаки фридагия яка. Хай ҳаматонда барои муборакии Рамазон. Хай ҷо ҳаста бачакҳои намоз мехонанд ба худо ака. Мақсад меёранд яъне ки пушти хуби доранд наметавонанд худо ака. Хай кадоми зурус мераса акаҷон. Ёрдам мақсад ёрдам 1 рубла 10 рубла иҷа як барои мақсад худам тоқа накардестам ака. Марам ба худо дар ҳаётам ҳамин видеоро якум бор кардестам. Хай бачаҳоро мебинам, дилам месӯзад ака ба худо қасам. Хай мардум ҳамин видеоро тамошо кард. Мақсад дастгирӣ кунед ҳамин бародаронро, мақсад худованд шуморо дастгирӣ мекунад. Якамам яка вазрашени дар кора, яка дар вазрашени дар кора, билет дар кора надора одам. Ба Аллоҳ қасам одам надора мардак як каси ёрдамаш кунад. Ин ин бародарам ба худо қасам биди билет мақсад нест ки возможно нест ба худо қасам. Ҳама даже ин худам ака миграсион граница пересекат кардан ди сему бекор будун. Ба худо қасам ин граница пересекат кардан кабинан дига сарф набуд. Ин якарам возрашени дар кора, яка ба худо қасам надора возможно. Чанд каси мардак буда? Я моҳ шуд ина, я моҳ шуд ина бида қилфа. Ина якара 10 рӯз шуд бародарам. 20 рӯз шуд ба худо ини бародарам. Ина хама я ҳафта шуда биромадам ҳамин палажинда дигестам. Хай маҷбурам ҳамин видеоро кардестам.
همینجا کارتان رو میمونیم بکر ما مقصد خیلی شد همین پاکه لنگری همه شنوزیم ایگا بخدا قسم ای مستی مونه کردیستیم ای روی جبرمال مونه کردیستیم و الله بلوی قسم اکب دیگه کلوی بلید مونه کردیستیم پردور مونه گیا نمیلیش نخیدم کنی بلیدیم پردور مونه گیا تا کدام ایزون میرسد یودان کنم که افشان انشالله بودیم انشالله بجاست بچه که پنج بس نموشون هم میکنم در اختون یون میگم کدامشون دوشون میرسد برنامه دیدم کدوی الله دوان عزیز کدامید که موشین خریم برادرجونا همین مرسدس فروش دهای برادرجونا میتونین که همین نمره دا زنگ بزنین مسکو دهای زنگ بزنین میفروششن برادر